ای پامیری تو و یا رشتانی کلابی تو و یا کی وخشانی از سوختوی یا زرفشانی جانم هستی تو چه تاجیکستانی. جورابک مرادوف овозхони шинохтаи тоҷик бори аввал шоми 22 октябр дар ютуб консерти онлайн баргузор кард. барномааш бо номи давоми ҷавонӣ бахшида ба 60-солагии фаъолияти эҷодиаш буд. вай дар оғози барномааш гуфт 2 соли охир ба сабаби бемории ҳамагӣ консерт надошт ва аз дидори мухлисон маҳрум буд. азизам, ман бори аввал бетамошобин масалан хондамда азобе ки кашидам, чунки ман тамошобин қиди ҳама вақт гап занам. чӣ ба ин барнома кардем? ҳамин ҳолиам ин аз ин ковид хавотир шудам ман ки барнома тамошобин ноқти кунем, ягонташ бемор нашад. инсони ман бисёр азоб бекашидам. ҳамин одамо хона бешишт, ҳаминако ба як барнома пешниҳод кардем. акун маъқул шуд нашуд, ин аз мухлисо вобаста. ман ҳамин сину солам ниёг карда, аз сол ҳамон сурудҳои баъзеи ман хондагӣ ҳар сину сол бар. лекин ҳамина аз қалбир гузонда барномаи олиҷаноб кардем ки барои мухлисои аст. имрӯз каси маҳрами асрори каси нест. ин овозхон ҳудуди 20 таронаашро ки дар равияи сурудҳои халқию шашмақом эҷод гардиданд, ҳамроҳи мутрибони ансамбли шашмақомхонони Нури Хуҷанд манзури ҳаводоронаш кард. даҳҳо ҳазор тамошогарон, муҳоҷирони кории тоҷик дар Русияву Амрико ва аз дигар гӯшаву канори олам ӯро дар ин барномаи мустақим ҳамроҳӣ карданд. дастандаркорони барнома мегӯянд, борҳо ба Ҷурабек Муродов дархости баргузории чунин консертро низ карда буданд. устод то синни 79 солагишона гуфтанд ки ҳар сол шабои эҷодӣ мекарданд. устод то соли 79 солагишона мана худо бошо гуфтанд ки бояд консерт кунем, лекин ин пандемия омад. вақти пандемия мо консерт карда натонистем. одамоя сарҷамъ карданд камтар барои саломатиёшон мумкин агар зарарам мерасон, барои ҳамон намехостем ки мо баъд падарам устодам мо эҳтиёт мекардем. 1.5 сол мо хона ва бировардагӣ нестем. Ҷурабек Муродов ҳунарманди мардумии Иттиҳоди Шӯравӣ 79 сола аст. аз соли 1990 то 1995 вакили Шӯрои Олии Тоҷикистон буд. вай ҳамчун овозхони мардумӣ дар даҳҳо кишварҳои дунё суруди тоҷикиро хондаву ҳунарнамоӣ кардааст ва қасд дорад соли оянда бахшида ба 80-солагии ҳаёташ барномаи бузурги консертиро дар ҳузури мухлисон доир намояд. фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд.